ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Имрӯза влогро аз ҳамин пухту паз, харид, аз ҳамин чизо оғоз мекунем. Ман якта хамирча гирифта будам, дута тухмкатӣ барои оши туппа. Гуфтем як туппа кунем. Ана инҷо бошад дӯстони азиз, мехоҳам ҳамаи шуморо бо апаи Ситора шинос намоям, ки дар ширкати атомӣ званияи агентӣ доранд, кор ва фаъолият мекунанд. Инчунин маҳсулотҳои атомиро мефурӯшанд. Касоне ки хоҳишманданд, марҳамат, ба апаи Ситора нависанд, оиди кор пурра карда ба шумо осона карда мефаҳмонанд. Дар як моҳ ваъда медиҳанд, ки шумо соҳиби маошҳо мешавед. Марҳамат, духтаро ба апаи Ситора нависедон, ё ин ки касоне ки мехоҳанд аз продуксияҳош истифода баранд, харидорӣ кунанд, маслиҳатҳои хуб медиҳанд, аз ҳар гуна витаминҳо, кремҳо, маскаҳои атомӣ харидорӣ кунед. Ана инҷо бошад дӯстон, ман хостам ки салат кунам барои болои падливи оши туппа. Баъд картошка жарид кунам. Картошка кубик кубик реза кардем, баъд жарид кардам. Баъди вай салатро омода кардем дӯстон. Оши туппаи моям тайёр шуд. Беҳад як хӯроки болаззат, хӯроки тоҷикона омода кардем барои хӯроки шом. Чакаи Файзи Расул об кардем. Ҳама каса дар гирди оила нишаста хӯроки нисфи рӯзӣ хӯрдем. Баъд дӯстони азиз, инчунин нагуфта намонад, ки ман харид кардам. Боз мехоҳам ҳамон чизе ки харид кардам ба шумо нишон диҳам. Аз средстваҳо чӣ хеле ки медонед, ман ҳами тозагиам хали чой беҳад сахт нағз мебинам, внимание сахт метиҳам. Мехоҳам ҳама чой бояд тоза бошад. Фақат аз ҳар гуна средстваҳо истифода мебарам. Ҳар рӯз мебурам. ҳама ҳамин магазинҳои бисёртар большая стирка мерам, мебинам кани чиҳо доранд. Ана баъд нағз мебинам, ки бештар ба подписчиконам ҳамон чиҳоя нишон диҳам, ки шумоям харидорӣ кунед. Бо имрӯз дӯстон магазин Ёвар даромада будем, харид кардем. Бахшиш магазини Ёвар не Ашан рафта будем. Аз онҷа харид кардем дӯстони азиз. Ин буд хариди барои бегунӣ. Боз ҳамин дар гирди оила гуфтем чайпития кунем, якҷоя шинем, суҳбат кунем. Ман хонаи модарам рафта будам, барои ҳамин гуфтем якҷоя як рӯзи хуб дошта бошем. Инҷо бошад аз магазини Навзод барои Зинураҷон бибиш якта халин безрукавачаи шавпушакак, шавпушак гӯйма мешавад, гирифта доданд. Баъд ҷаддонагӣ камтар гирифтем. Баъд боз дӯстони азиз, имрӯз ман хонаи худам омадам. Барои голубцы гуфтам камтар гӯшт аз мясорубка гузаронда монам. Пагоҳ насиб бошад голубцы мекунам дӯстони азиз. Баъд дар влоги оянда насиб мемонам чӣ хел пухтам, ҳамаи раванди пухту пазро. Ана ин буд имрӯза хариди мо. Боз ман як абаяи нав харидагӣ дӯстон, ваям дар влоги оянда нишон медиҳам, насиб худо хоҳад. Ин ҳафтаи ман бисёр як бизи буд, корам бисёр буд. Баъд боз салат кунем гуфтем бегонӣ. Анами чизои ҳамаша ҷӯшондем. Салатиам хеле лёгкӣ тайёр шуд дӯстони азиз. Додари ман фақат халин хӯрокҳои диетически истеъмол мекунад. Акнун диетически халине ки беравған, мисол бисёртар салат, баъд запеканкаҳо. Барои ҳамин гуфтем як салати халин чӣ кунем, лёгкӣ кунем барои вай. Баъд дӯстон бисёр кас менависанд, ки апаҷон тезтар влог кунед. хоҳарҷоно, апаҷоно, ман ҳаракат мекунам, ки баҳри шумо тез влог кунам. Аз он сабабе ки Зинураҷон майда вайкати зайнид мешам. Барои ҳамин яхел вақтҳо ҳамин 3-4 рӯз ба влог мекунам. Ҳаракат мекунам, ки барои шумо тез влог кунам дӯстони азиз. раҳмати калон, ҳамаи шумо дастгирӣ мекунедон, комментарияҳои хуб менависедон. Аз ҳамаи шумо миннатдорам дӯстон, ҳамаи шуморо дӯст медорам. Нашиносамам
як муҳаббате дорам барои баҳри ҳар яке анами подписчиконам ки дастгирӣ мекунанд манам. Ана ин буд имрӯза влоги ман дӯстон. Ана дар охири влогам боз амун средствое ки харида будам мехоҳам баҳри шумо нишон диҳам ва баъдан дар влоги оянда тарзи пухтани голубциро ва худо хоҳад нишон медиҳам дӯстон. Инҷа дӯстон тайёр шуд. Болоша пишивая плёнкагаки маҳкам карда хел холодильник ба мемонам та ба саҳар корам осон мешавад. Ана инҷа бошад вай гирифтем айнам аз тайд фақат истифода мебарам ё персил дӯстон. Персил ё тайд бисёртар лимон мегирам ҳамон бӯяш нағз. баъд ба дивай кондиционеркати якбор боз аҷин ба мемонам либосҳоя. баъд сиф гирифтам боз барои вана туалет шакидан дӯстон. ин кати использовать кардаги неман, лекин рекламашро дидам бисёр отзывои нағз монда буданд. Анина истифода бурда шавам, баъд мегум чӣ хел будааст, баъд шумоя мехаридон дӯстон. инҷа боз хостам амун духиёма нишон диҳам. ман ин духия ҳозир истифода мебарам. Беҳад бӯяш нағз дӯстон, ман ба маъқул хел нежный стойкий бӯяш. пеш даймонд истифода мебурдам, баъд бисёр духиё доштам, ҳозириш ба ҳамин.